Assalomu alaykum, mardum idarin TikTok. Бародару тоҷик эҳтиёт кунем гиҷи ободӣ рафте хитона эҳтиёт кунем нигоҳ куне як аз гузашта иде эҳтиёт кунем хитона қавира Идем бародару. Худо раҳмат шикунад. Нӯшаҷонат. Ака дами ҳаёт ягон чӣ тарсе? Канаш надодар ҷон. Эмон мавзӯай, ҷон мавзӯай, танҳо Аллоҳ аст. Конечно чемпионам. Бовар ки чемпион моз мена дубоя мезанам баъди питания мева мехӯра. Аккаунта ранг нел тимоз ба ҳамин ғарибот дилтон намесӯзад? Ишқ ҳамаш дари дурун пулай. Ишқи асосӣ танҳо ватандай, яъне ки хонадай. این خانه بلندها بر چشم من نمی ارزد به یک کنجی خانه من این همه زیبایی دیگر شهرها